кишоварзони ноҳияи панҷ вилоят Хатлон баҳри амалӣ намудани қарорҳои дахлдори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои баланд бардоштани самаронокии истеҳсолот, ҳосилнокии зироатҳо ва дигар намуди ғалладонагӣ бо дар назардошти ба даст овардани ду ҳосил дар як сол аз рӯзҳои мусоиди боду ҳавои имсола самаранок истифода бурда дар ҳама самтҳои соҳа суботкорона меҳнат карда истоданд. дар деҳаи пахтакори ҷамоати деҳотӣ ба номи Кабуд Сайфиддинов аз ҷониби масъулини хоҷагии деҳқонии Карим 3 адад гармхона бунёд карда шуд. дар 2 адади он парвариши ниҳолҳои лимӯ ва дар гармхонаи дигар кӯчати сабзавоти барвақтӣ бахусус помидор ба роҳ монда шудааст. дар ҳудуди ноҳия 8-10 гектар дар ҳамаи бахшҳои хоҷагидорӣ гармхонаҳои доим амалкунанда мавҷуд мебошад ки 1-6 гектари он дар бахши ҷамъиятӣ рост меояд. ҳаракат мекунем ки истифодаи ҳаму деҳқонон ҳаракат мекунем ҳаму истифодаи самараноки мисол ҳар як қитъа замина чуноне ки шумо шоҳиди ҳол ҳастед ина имрӯз дар гармхонаҳои хоҷагиҳои деҳқонии ноҳия қарор дорем ки аллакай ҳосили помидор пухта расидагиҳои рӯзҳои наздик ба бозори ноҳия ворид мегардад. ба гуфтаи хоҷагидорон дар гармхонаҳои мазкур ҳудуди 100 бехниҳолҳои дарахтони ситрусӣ шинода шудааст ки парвариши хуб ёфта истодаанд. ҳамчунин кишоварзони ин хоҷагӣ дар самти боғдорӣ аз таҷрибаҳои муосир истифода карда қайчин ва сарчин кардани шохҳою навдаҳои зиёдатии ниҳолҳоро ба роҳ мондаанд. ба гуфтаи кишоварзон ин усул самарабахш буда боиси фаровонҳосилӣ мегардад. парвариши маҳсулоти кишоварзӣ дар гармхонаҳои доимамалкунанда ва мавсимӣ ки ба манфиати кор аст сокинон баҳри истеҳсоли маҳсулоти барвақтии кишоварзӣ ҳавасмандӣ зоҳир намуда онро самаранок истифода бурда истодаанд. аҳли заҳмати ноҳия бо меҳнати софдилона дар баробари таъмини эҳтиёҷоти хонаводаи худ ғановати сабади истеъмолии сокинони ноҳияро низ таъмин намуда дар заминҳои хоҷагиҳои инфиродии деҳқонии худ кишти картошка, пиёз, сабзавоти барвақтӣ ва монанди инҳоро самаранок ба роҳ мондаанд ва аллакай ғизодиҳии навъҳои зироатҳоро таъмин карда истодаанд. бо назардошти вазъи боду ҳаво мутахассисон обшӯйкунӣ ва обмонии захиравиро тавсия дода ин тадбирро дар таъмини намнокии заминҳои киштшаванда, зироатҳои киштшуда ва боғу тогзор, нобуд кардани ҳар гуна ҳашароти зараррасон ва дигар паҳлӯҳои таъмини фаровонҳосилӣ ба манфиат меҳисобанд. ба ин хотир имрӯзҳо мутахассисони соҳа талош бар он доранд ки хоҷагидорону кишоварзонро тавассути ҷӯи каналҳои худҷорӣ бо оби полезӣ таъмин намоянд. ҳамчунон тоза кардани заминҳои кишоварзӣ аз ғузопоя имрӯзҳо бо суръат идома ёфта дар арафаи анҷомёбӣ мебошад. азму иродаи кишоварзон ба он равона карда шудааст ки кишти тирамоҳиро ҳарчи зудтар ба анҷом расонанд. абдураҳмони иззатманд аз ноҳияи 5 барои хабар.